яке аз асрори ҷавонию зебоии занону духтарон ин дар доштани чашмони зебою афсунгари онҳост. аммо пӯсти атрофи чашм бисёр нозук буда бо гузашти замон пажмурда мешавад ва зери он халта мезанад ки боиси коста шудани ҳусни инсон мегардад. агар шумо ба ин мушкилӣ рӯбарӯ гаштед ва аз гум шудани ҷозибаи чашмонатон азият мекашед, пас нигарон набошед. маркази тиббии ахвар рағбат дар ҳалли ин мушкилӣ ва аз нав барқарор намудани ҷавонию зебоии чашмони шумо ёрӣ мерасонад. дар ин марказ ҷарроҳи машҳури пластикӣ Ғайратшоҳ Шарипов бо усули муосири ҷарроҳии блефропластики халтҳои зери чашмон ва пӯсти пажмурдаро бартараф намуда ба чашмони шумо ҳусну таровати ҷавониро бармегардонад. тамос бо табиб Шарипов Ғайратшоҳ 918 30 39 13, саҳифаи инстаграм доктор пластик tg, тамос бо клиника 223 33 33, саҳифаи инстаграм аҳвар аҳвар.